Моҳи шавқу Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абу Ҳурайра, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: «Эй басо шабзиндадоре, ки суд ва манфиаташон аз шабзиндадорӣ бедорхобист, ва эй басо рӯзадоре, ки баҳрааш аз рӯза танҳо гуруснагию ташнагист». Ривояти Табаронӣ, Аҳмад, Ҳоким ва Байҳақӣ. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Уламои ислом дар шарҳи ин ҳадис мегӯянд: шахси мусалмони рӯзадор бояд шабҳои Рамазонро мухлисона бо тоату ибодат гузаронад, зеро гоҳо шабзиндадори беихлосе ҳаст, ки ба ҷуз бедорхобӣ чизе ба даст намеорад, ва гоҳо рӯзадори беихлосе ҳаст, ки ба ҷуз ташнагию гуруснагӣ чизе ба даст намеорад. Бинобар ин шахси рӯзадор бояд забонашро аз ғайбату туҳмат ва суханони беҳуда нигоҳ дорад, ҳамчунин чашмашро аз назари ҳаром ва гӯшашро аз шунидани сухани беҳуда ва ботил нигоҳ дорад, то аҷру савоби рӯзаро бигирад. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Шунавандаи азиз, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки рӯза доштан на танҳо ин наошомидан ва нахӯрдан аст, ва инчунин бояд чашмони мо рӯза доранд аз чизҳои ҳаром, ва инчунин гӯшҳои мо бояд рӯза доранд аз шунидани чизҳои беҳуда, ва инчунин забони мо бояд рӯза дорад аз ғайбату туҳмату суханҳои бад. Пас хуш ба ҳоли он рӯзадоре, ки бо тамоми узвҳояш рӯза медорад, ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.